дар кӯчаи аминҷон шукӯҳии шаҳри хуҷанд маркази табобатии тоҷикон ҳиҷома ба фаъолият оғоз кард. бунёдгузори марказ Мансур Нигматов гуфт чунин марказҳо аллакай дар шаҳрҳои Душанбеву Кӯлоб ба фаъолият оғоз кардааст. созандагони он тасмим гирифтанд ки дар шаҳри хуҷанд низ чунин маркази табобатӣ ташкил кунанд. ҳиҷома ҳамчун як усули барои саломатӣ муҳим арзёбӣ мешавад. имрӯзҳо он дар кишвари мо низ маъмул аст ва ба кор бурда мешавад. дар маркази табобатии тоҷикон ҳиҷома дар шаҳри хуҷанд ҳама намуди таҷҳизот барои табобат фароҳам оварда шуда кормандони соҳибтаҷриба аллакай ба муроҷиаткунандагон дар сатҳи олӣ хизмат мерасонанд. дар рӯзи аввали кушодашавии марказ муштариён барои гирифтани ҳиҷома муроҷиат карданд. кормандон ба шахсони муроҷиаткарда хизмат расонида ҳамчунин ба онҳо оиди усулҳои ин намуди табобат ва манфиатҳои он дастурҳо доданд. бино ба гуфтаи корманди ин марказ, гирифтани ҳиҷома барои рафъ кардани асабоният, бехобӣ, фаромӯшхотирӣ, барои пешгирӣ аз шамолхӯрӣ ва ҳамчунин барои резондани санги гурда мусоидат мекунад. ҳамчунин ба гуфтаи корманд, гирифтани ҳиҷома барои пиронсолон, нафарони камхун ва занҳои ҳомиладор манъ аст.